дар баробари дигар корхонаҳо ва ширкатҳои тоҷикистон корхонаи обҳои ташнашикани Сиёма ки яке аз корхонаҳои бузурги кишвар маҳсуб мешавад дар намоишгоҳи байналмилалии Дубай Экспо 2020 маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. бо дар назардошти аз ҷониби маҷмӯаи Созмони Милали Муттаҳид эълон шудани солҳои 2018-2028 ҳамчун 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ки пешниҳоди бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, намоишгоҳи Тоҷикистон ҳам ба мавзӯи об ва нақши он дар таъмини ҳаёт бахшида шудааст. Оби Сиёма аз рӯи стандартҳои эътирофшудаи ҷаҳонӣ фаъолияти худро ба роҳ монда, на танҳо маҳсулоти воридот ивазкунанда, балки ба содирот нигарондашударо низ истеҳсол намуда истодааст. Сиёма ба даргонаи обҳои беҳтарини ҷаҳон шомил аст ва имрӯзҳо дар бузургтарин марказҳои тиҷоратии Амирати Муттаҳидаи Араб обҳои Сиёмаро дидан мумкин аст ва ин об бо лазизии худ миёни обистифодабарандагон маъруф гардидааст. корхонаи обҳои ташнашикани Сиёма аввалин ширкатест ки иҷозатномаи нишони сифати аморотро таҳти унвони Эмирет Коулит Марк ба даст овардааст. ин имкон медиҳад ки Сиёма фурӯши қонунии маҳсулоти худро дар тамоми қаламрави Аморати Муттаҳидаи Араб ба роҳ монад. аллакай маҳсулоти Сиёма дар марказҳои бузурги савдои Дубай ба фурӯш гузошта шуда харидорони худро пайдо намудааст. инчунин Сиёма нақша дорад ки обҳои худро ояндаи наздик ба дигар кишварҳои хориҷ содирот намояд. номи ман Маҷид, ман шаҳрванди шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастам. ман иттилоъ пайдо кардам ки Тоҷикистон кишвари кӯҳсор аст ва кӯҳҳои баланд дорад ва фикр мекунам обе ки дар дасти ман аст оби Сиёма аз ин кӯҳҳои баланд ҷорӣ мешавад, чунки хеле лазиз аст. ҳангоми тамошои павилони Тоҷикистон ман огоҳ шудам ки Тоҷикистон кишвари меҳмоннавоз, дорои табиати дилфиреб, руду чашмаҳои шифобахш ва меваҳои шаҳдбор аст. ман тасмим гирифтам ки аз кишвари шумо дидан кунам. ман аз ҳама боздидкунандагони намоишгоҳи Экспо даъват менамоям ки аз павилони Тоҷикистон дидан кунанд ва бо як ҷаҳон хотироти рангин ба ватанҳои худ баргарданд. سيوما مواتر لذة الطبيعة وإحساس النمو. соли 2020 ширкати нӯшокиҳои ташнашикани Сиёма дар намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ Ҳорти Экспо ки дар Покистон баргузор гардида буд ширкат намуда маҳсулоти худро муаррифӣ кард. ҳамчунин моҳи феврали соли 2020 Сиёма дар намоишгоҳи байналмилалии обҳои нӯшокӣ дар шаҳри Абузаби Аморати Муттаҳидаи Араб Тоҷикистонро муаррифӣ намуда буд. ҳамакнун шуруъ аз моҳи октябри соли 2021 оби Сиёма дар намоишгоҳи байналмилалии Дубай Экспо 2020 Тоҷикистонро муаррифӣ дорад. лоиҳаи Сиёма аз нигоҳи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ манфиатовар буда тибқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дастрасии аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ва санитария иқдоми басо саривақтӣ мебошад. бояд зикр намуд ки оби Сиёма аз дигар обҳои рӯи замин тафовут дошта дар озмуни байналмилалии обҳои ошомиданӣ ки соли 2001 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гардида буд ба даҳгонаи обҳои беҳтарини ҷаҳон шомил карда шуд. My name is Franco. I'm from Italy. номи ман Франко, ман шаҳрванди Италия мебошам. баробари ба павилони Тоҷикистон омаданам диққати маро меваҳои тару тоза ва хушкмеваҳо мафтун сохт. аз ҷумла лаззати оби Сиёма ки хеле мусаффост ба ман писанд омад. тавре дар ин ҷо ба ман маълумот доданд оби Сиёма аз қаторкӯҳҳо сарчашма мегирад ва он дар 4 фасли сол тоза буда дигаргун намешавад. дохил шудани ягон моеъ ба таркиби он ғайриимкон аст. ман иттилоъ пайдо кардам ки оби дарёи Сиёма то дараҷаи софу зулол аст ки ҳатто пурра қисми дохилии дарёро дидан мумкин аст. ман тасмим дорам ки ба Тоҷикистон сафар кунам ва дарёи Сиёмаро аз наздик бубинам. Siyoma bettering. роҳбарияти ширкати Сиёма маҳсулоти тавлидотии худро зери тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба хориҷи мамлакат содирот намуда истодааст. бояд гуфт ки корхонаи обҳои Сиёма аз рӯи стандартҳои байналмилалии ISO 9001 ва низоми Наср фаъолият менамояд. Hi everyone, I'm from China and номи ман Кей, ман шаҳрванди ҷумҳурии мардумии Чин мебошам. ман алҳол дар павилони Тоҷикистон қарор дорам ва оби Сиёмаро нӯшидам ки ба ман хеле писанд омад. ин об бо покӣ ва лазизӣ аз дигар обҳои ҷаҳон хеле тафовут дорад.
از بازدید کنندگان این پاویلون دعوت میکنم که به موضعهای ناتکراری سیاحی تاجیکستان تشریف آورده با تاریخ و فرهنگ بای قدیمه، آیین‌های مردمی، کوههای آسمانبوس و آبهای مصفا، منظره‌های دلفریب و طبیعت بهشت‌آسای تاجیکان شناس شده هم استراحت نمایند و هم طبابت گیرند. سبب لذیذی آب سیومه را من از معرفی‌گر گوشه آبهای سیومه در پاویلون تاجیکستان پرسان شدم و به من گفتند که آب سیومه آب پریخ و برف است، بنابراین همیشه سرد می باشد.